Поёни худро ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли мардуми ғариб мерасонам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, дар ютуб канали мо кадом меҳмон аст, сразу лайк кабижад, комментария беҳтар навис, ки рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб ҷолиб бар шумо пешкаш кардастем. Дар навори имрӯза як хона дорем, хонаи хидмат фурӯшда мондагиам, якчанд мошини арзон арзон бар шумо пешкаш кардастем. Фақат шумо медонед чӣ кор кунед: як лайк кабижад, комментария беҳтарин навис, фақат навис «Парвиз бизнес ба пеш», зангулача всех. Тамом, рӯз то рӯз видеоҳои ҷолиб ҷолиб бар шумо пешкаш мекунем. Шумо як чойкават карда, бо диққат тамошо кунед. Баъд як авиакасса бар шумо пешниҳод мекунем, ки авиакасса беҳтарин авиакассаи боваринок аст. Бо нархи арзон аз Москав ба Тоҷикистон, Тоҷикистон ба Москав билетҳои арзон арзон бар шумо пешкаш мекунанд. Занг зада, аз номи канали мо як салом расон, беҳтарин скидкара мекунад. Тамошо ки бо диққат то охири навора ҳаст. Авиакасса тамошо ки, занг зада, аз номи канали мо як салом расон, беҳтарин скидкара мекунад. Гап аз зиёд намекунем, рафтем, видео сар мекунем, бо диққат тамошо кунем. Рафтани ёки омадани ҳастед, ба авиакассаи ман муроҷиат кун. Номрои авиакассаи ман дар рӯи экрани мову шумо. Занг бизанед, бо нархҳои арзон ай дигар фирмеро, ширкатҳо, авиакассаҳо 10, 15 то 20 фоиза скидка, арзон билетҳоро пешоҳиди шумо мегардонем. Бордоро фаромӯш накунед, занг бизанед, ҳаматонро ответ метавон, ҷавоб метавон, ҳамаша мефаҳмонам. Дигар дальше маълумоташ бояд дар ватсапам, дар ватсапам ҳатман бинависед, ҳатман фикротонро бинависед, навора ба рӯстони худ поделиться. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Қаратов. Хона бо диққат тамошо ки, 6 сотих замин аст, се комната дорад, об, свет постоянный ҳаста, ягон камбудӣ надорад. Забор гирди хона маҳкам, баня, ҳоҷатхона. Барои кондиционерш маслиҳат мекунем. На, хонаро бо диққат тамошо ки, омада аз ба ноҳияи Фархора хонаро бин, бо диққат харидорӣ кун. Беҳтарин скидкаро мекунем. Харидори конкретно биё аз пеш, харидори конкретно бошӣ, биё аз пеш, хонаро бин, савдо дар назди хона, ягон гапҳо камбудӣ надорад. Аловхона, анҷомхона, баня, кухни ҳамаш ҳастай. Берда сменблок мондагӣ, сменблок барои оғил аст. Сменблок овардагӣ, тайёра, метавонӣ оғилиш кунӣ, чӣ кориш мекунӣ. Ака, мисол, харидор бошӣ, биё аз пеш, бо мисол уш дасти хита, ака, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ. Қадар хотача дорем, ҳаминҷа маҳсулота карда, гуфт, мо хӯрдестем. Барда метавонӣ, ки як хонаи дига, ки инҷо як хонаи дига мондагӣ, метавонӣ, ки хона кунӣ, зиндагӣ кунӣ. Яъне се комната, метавонӣ чор комнаташ кунӣ, якиш дасти хита. Ина қисми даруни хона, бо диққат тамошо кунед. Дари сирх 3 ба 3, коридор 3 ба 3, дари наи сиёҳ 6 ба 3, дари наи кабуташ 6 ба 3, коридорам 3 ба 3. Бо диққат тамошо кунед. Ина хонаи дари сиёҳай, 6 ба 3, нами комнаташ. Ина ҳамун хонаи гуфт, мебел пебел установка кардем. Ҳамун хонаи наи хонаи спальни хидмай. Ин комната дари сирх 3 ба 3, комната ами мебел, дивана установка кардем, 3 ба 3, коридор қад 3 ба 3, дутаига 6 ба 3. На, бо диққат тамошо ки, биё аз пеш, чизе ки ҳамин дар навор деси, ана дари хона, дари кабутай, 6 ба 3, хонаи спальни падару модарай. Ина бо диққат тамошо ки хонаро. Ина коридорша, ина веран перан ҳамаш қоидавиай. Ина бераи хона чойлоб, ангур, ҳамаш қоидавиай, ягон дигар чи надорам. Ина ҳавлида качайка дорам, аз лави канал бо шланг кашдагӣ овардагӣ, об постоянный аст. Дар навори имрӯза якумин мошини мо ВАЗ 2110 мебошад, моторш 1.6, 16 клапана, соли 2004, газ, бензин кор мекунад, нархш бошад 20 000 сомон. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Номро соҳибаш дар рӯи навор аст. Маълумоти бештар бо тариқи телефон аз соҳибаш гиред. Чор диска, баллони 80 фоиза, нашоти ҳуҷҷат, тонировкаш, ягон маълумот дар нестай. Маълумоти бештарша аз соҳибаш гиред. Салон шай Приора зага мега. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошина бинед, нухӯ, дар кадом ҳолатай. Ба филм кам-кам краскаталаб, дигар ягон камбудӣ надорад, чашкош варид надорад, загиб шудагӣ вообще-то надорад. Занг зан, аз номи канали мо як саломш расонед, беҳтарин скидкаро мекунанд. Нархша 20 000 сомон гуфтесай. Гӯя занг зад, скидка мекунад ё не? Мошини навбати мо бошад Опел Седан, соли 1992, сол, газ, бензин кор мекунад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Мотори 1,6, газ, бензин кор мекунад. Нархша 20 000 сомон мега. Савдо дар назди мошин гуфтага, ягон камдӣ надорад, фақат дар сурат десен камкам краскаш царапина дорад, тамом, дига ягон ҷош камдӣ надорад, мега. Биё, мошина аз пеш бин. Савдо дар назди мошин, чордаҳ рӯшнояй, ягон чашкиш тапа варид надорад, мега. Ина мошина бин, чор баллон 60 фоиза, ба филми запаскаам дорад. Ина мошина бо диққат тамошо кун. Рафта аз номи канали мо як салом шасон, беҳтарин скидкара мекунад. Ина мошин бо диққат тамошо кун. Савдо дар назди мошин гуфта, ки беҳуда занг назанед, нороҳат накунем, гуфтесай бародармон. Гап аз зиёд намекунем, мегузарем ба қисми дигари мошинмон. Наворро бо диққат тамошо кунем, фақат шумо лайк, подписатьсяро фаромӯш накунед. Мошини навбатӣ мебошад Daewoo Lacetti, соли барош 2007 сол, мотор 1,6, газ, бензин кор мекунад. Нархша 27 000 сомон мегӯянд. Қарор дорад дар ноҳияи Фархор. Коробкаш автомат, чор баллон 100 фоиза нав, чордар электропакет, коробкаш автомат. Ҳуҷҷат солонаам дора, мега. Краска царапина надора, мега, ягон камдӣ надорам. Биё, мошина аз пеш бин, мега, ҳай кун, баъд савдо мекунем. Беҳуда занг назанед, нороҳат накунем, гуфтагиай. Харидори конкрет набошӣ, мега, биё, аз пеш мошина бин, мега. Устота меёрӣ, устода мебарӣ, ки ҷой мебарӣ, мега, биё, мошина бин, ҳай кун, баъд харидорӣ кун. Беҳуда занг назан, нороҳат накунем, гуфтесай. Коробкаш автомат аст, салонш тозак, ягон камдӣ надорад. Фақат занг зад, аз номи канал мо салом расон, бигӯ, аз номи канали Парвиз Бизнес занг зедем, беҳтарин скидкара мекунад.